салом алейкум бародаро, макаса хубен, тенҷин саломатун хубай. Бародаро, ами навори гузаштада гуфтем ки мисол ами ручка чӣ кор мекунад, чиро бозӣ мекунад, роли падушкаро бардоштан хамондаро бозӣ мекунад. Ака бародарҷон, дар ин навор мехоҳам ки камтаракия дар бораи ручка бо гап занем. Ин ручка мо мисол мегӯем ки падушкаро мебардорад, падушкаро мехамвонад. Ака иш фаҳмо не ки ҳамун падушкаш дар ҷо аёхи. ҳамун падушка чие ки ҳамин ручка оро мебардошта мехамонда. Хеле ака бародаро, мехоҳам ки ҳамин навори амирӯзара дар бораи ҳамун падушка кунем, ки ҳамун падушкаро бирем бинем ку чӣ хелияй, дар ҷои ҳамун притсеп места ё дар ҷои пол притсеп места, ё ки дар ҷои тигач места ҳамун падушка. Баъд ҳамун падушка чӣ рола бозӣ мекунад. Хоб, ака ҳамун падушка чанд қадам мешава, мисол ку маълумот бигирем дар бораи ҳамида. Ман камтарак худам дар бораи маълумот дорам. Иншоаллоҳ мегӯям ку чизе ки барои худ дӯст медорӣ, барои бародар дӯст дор. Иншоаллоҳ ман лозим мерам камтарак дар борааш маълумот метавам. Иншоаллоҳ ки ягон чӣ мегирӣ барои худтон. Ин аввали мо бародаро медонем ки барои касое ҳастанд ки ҳамин бораи падушка мақсад маълумот надоранд, намедонанд ки падушка чие. Ҳар бародаро бисёранд ки мехоҳанд биён шофёрӣ кунанд, кор кунанд. Ё дар иҷо ё дар Тоҷикистон, дар ҷое ки мисол худованд тоғриш биёра кор кунӣ, мисол ҳозир бинӣ, агар ту надида бошӣ, ҳозир бинӣ падушкара, хай бо ягон чӣ барои худат мегирӣ. Мехамбем ҳозир мерем пеши ручка, як бори дигам ручкаро нишон метем, нигаҳ мекунем ки чӣ кор мекунад, чӣ рола бозӣ мекунад. Анак мехамбем мерем падушкаро мебинем. Хоб, худованд ҳаматон нигаҳбон боша бародаро, дар ҳаққи дуо кунед. Касе ки бо чизе ки медоне мақсад зиёдтар медунӣ, маълумот дорӣ, марҳамат бинавис дар ҳамун комментарӣ бародарҷон. Ягон ҷо хафагиш неста, чизе менависӣ бинавис. қабулай. ҳамаи комментариҳоятро иншоаллоҳ ки ман мехунам, дар ҳамаш лайк мемунам ки шумо бинед ки ҳақиқатан ҳамин комментаритра ман хундам. Ман номерои телефон ман менависам ҳамунҷо. Ки касе ки агар мехоҳӣ телефонӣ гап занӣ, марҳамат занг бизан. Ина бародаро чанд кас занг зад, чизе дар кор буд, пурсид мақсад дар бораи омадан, дар бораи чизе ки боша. Занг задан, марҳамат суҳбат кардем, гап кардем. Ягон проблема нестай. ҳамун ватсапа ман ҳамҷо навиштагим, ҳамин агар ютуб иҷозат битад удалил чӣ накунад, либоид биги занг бизан, иншоаллоҳ қатъи суҳбат мекунем. Худованд нигаҳбонтон боша. Хам бидем ҳозир тай притсеп мерем, тай полпритсеп. Барои полпритсеп гум барои баъзе бародаро гуфтанд ки ака и притсеп нест, и полпритсепай. Хоб, анаки бародарҷоно, ҳамин чизе ки дар мошини мо бастагиай, рост мегӯ бародар, и полпритсепай. Фаҳмиден? Аки мо ҳамин притсеп гуфта омӯхта шидем, ман притсеп мегӯем. Ко асосӣ притсеп ҳамон притсеп майдаҳае ки дар қафо ягон мошини дига мебандӣ. Фаҳмидӣ? Ранге ки мисол ҳамин дафъои фурӯҳои майда калтакан, дар қафошун як дига бастагиае. Ора бо паравоза мегӯянд. Паравозшо мегӯянд, ора ба як лаҳҷаи дига қатӣ. Фаҳмидем? Ба лаҳҷаи русҳо қатӣ. Паравоз мегӯяндшон, мисол хай бо мисол полпритсепшо мегӯянд, притсепшо мегӯянд. Ана ин мошинои моро бародаро полпритсеп мегӯянд. Не ки ака дар давоми мисол дар ҳолати гапзанӣ бародарҷоно ман притсеп мегӯ мегзарам мерам ака. Дига пол беполша уқа аҳамият наметам. Хай шуморам ака аҳамият шумо буфаҳмеда мана. Хоб, рафтем ҳозир бинем тай притсеп да чия ҳамун падушка чӣ хелай. Бо притсеп гуфтам. Рафтем. Анаки бародарҷоно, ҳамин тараф шофёри омадам ҳозир нигаҳ кунем. Ҳамин ручкаро камтар гап занам ҳозир бугум. Ира ман худам ҳозир дар мегӯем ки вай мондам да. Ручной режим мондамаш. Ака бародаро, нигаҳ кунем, гуфта будам ку баъзе притсеп, баъзе ҳамин ручкара вақте ки мебардорӣ, меҷиқиш, ита бояд биҷиқиш, беҳтар худаш падушкаро бардоштан бигира. Фаҳмидин? Ана ки и хай намедонем вайрона чӣ хелаи гопшим ки ин намешава, ин притсеп нажидестай. Ана притсепҳои дигари мешид. Я бародар навиштаги буд дар комментарӣ. Ина ки дидем ки намешава. Ана барои бардоштани падушкаам ё. Хоб, мерем оз падушкаро мебинем бародаро. Падушка худаш чия? Чӣ хелияй он падушка? Аз қафои притсеп оз меём. Барои дидани вай бародаро тай притсеп дурмаам дар кор. Хоб, ана бардоштагим притсеп падушкаро ки мақсад таш дурмадан осон шуда. Ина бародарҷон, падушка гуфта ина мира мегӯям. Фаҳмидӣ? Ина ин падушка, ина нигаҳ кай ай боло
як шланг миёяд аз ин медурӯяд и дора обратка дора бо мисоли на дабуло да иш як шланг надурмада гедид на ана ки бародар нигоҳ кун ина ин подушка дидем дарунаш пури воздух и дам мешава мешина ба бародар нигоҳ кун каструла ки таҳша диде нами каструли таҳша ку ҳами вақте ки мешина ҳами резин сини дурун ҳам қачидан мегирада мақсад ана ки чанд подушка дора ҳами полпритсепи мо якта аис фаҳмидем бародаро чанд балоне ки дошта бошанд притсеп ҳаму подушка дора фаҳмидем ина и притсепи мо полпритсепи мо 6та дора 6 балон дора 6та подушка инам хели подушка 6та дора бародар ози камтарак пеш рафтан метарсам барое ки да мушукагим яке вазриф ната мумкин ки пад вазриф метада хак ози соза тенҷаю ана маълумот бародар дар бораи подушка мисол и подушка қатиш ёрдамчӣ дора он амортизатор ино пеш биёрум ин амортизатор дар ин моста бигем ами мо ёрдам мекунам подушка и подушка барои роли рисор мисол мошино рисор доран ку роли рисор рол ами чора бозӣ мекунад барои борбарӣ бори вазмина мисол нами то чандта то мисол 24 тонн мора 24 тонн бор мекунам ана ин подушка мисол то 24 мумкин зиёдтарам қувват кунам барое ки дар Москва вақте мо кор мекардем мора вазмин бор мекардам ҳами хеле подушка будан мора вазмин бор мекардам бародаро ана ки ин маъбад дар бораи подушка ин чизи балоне ки мебинед дар бар ина подушка ина ис бо хушрӯтар диёре ба фикрам ина нигоҳ кунеда яби дам каге ана ми ҷура подушка шанамия фомӯш накун ин каструла ки таҳаш ойва ина ин принсипи мо бародарҷон 3 балон аиса дора 3 та усу 6 та подушка мешава 6 балон мешава 6 подушка хуб ана ки мехамонемш ана агар бародаро барои хамодан ё нахамонира мем ручкара хичам мекаши дар транспортни режим мемониш тамом вақташ ровна мешава туғри мешава оли нигоҳ кунеда чӣ хел мехамва инҷа хамбидан мегира обшима мехамба инҷам я ҷошам я мегирада ина хатиш диёра дидем ина ҳар як балонда як подушка бародар хуб ана ки бародарҷон нигоҳ ки чанд хамбид дидӣ иқа хамбида куҷаи ами каструлакш ами чашкаш бигем ами стаканчикаш ин инҷа буд и чанд ами резин сени дурун қат мешава мисли медроя мерава мисли медроя дидӣ вақте ки дамаш мекунӣ ами боло ки меброя ами резин бо ҳӯшидан мегира бурмадан мегира фаҳмидиё ина бародар касе ки подушкара надида намедуни ин ами подушкаша ина меай ҳамун ручка ҳамира мебардора мехамбуна там ютуб тамошо мекунӣ мисол ҳам ручка подушкара бардор подушкара хамбон подушка гуфта бародарҷон ина меай ина подушкаша ҳамун ручка ина меёра мебардора мехамбуна обшим ай бари балон омадагим хуб ба фикрам ки хай иншоаллоҳ ягон чи балои худтон гирифта ина бони дигариш даи балони дигария дидена ҳамин дам мешава пуҷ мешава ин мешава ки бикафаи вазриф метаи паатбу дами канали ман да як ҷо да як видео дорум да Москва подушкам кафид онҷа навиштаги ам видео ки лопнул подушка бараси навиштаги подушкам кафид бачаҳо омадан хай уҷа бо коргарон меомадан ростш мекардам омадан ростш кардам ба бародарҷон медунӣ вақте ки и подушка айку мошине ки подушка дора ана мулоим мерава бародар фаҳмидӣ ин ози мира полпритсепо ё притсепо подушка доранд ё бародарҷоно мулоим мераванд бисёр рушд мераванд фаҳмидӣ ё мисол ранги рисор вора жёстки нестанд и мисол амита мошин мулоим хушрӯ мерава анихе бародарҷон и подушка беҳад роли зура бозӣ мекунад ана ками тигачам оли мерем нишон медонам тигачам бародар ами қафош чия подушка ина бигем қафои ана ами тигач ина дидем подушкаша ин аст и подушка бародаро дам мешава мирам
اینا стаканчикش بگیم کاسترولک. خب من میرم دم میشه برادر. ندی این رزین دور اومدگی او درون دور اومدگی بازی مثال ایستادگی در رابطی رژیم. خب این بگم که من ترانسپورت رژیم ایستادگی. انا اگر از بگو که بردارمش برای پرینسیپ کندن ایران بردارم برای بعضی کاروی که یگون یا ما چقریک زاشتن یگون بلندی رگ زاشتن میشه که خفای دیگه چه میبرداری برادر. انا که انا این رزین سنی درون دور اومدگی میس اومدگی سن درون قچ دیگه تو هم جوای ای بعد دمش که کردی این میخیزه بلند میشه و میسول. انا برادر جونو کدم ماشینه که تیمی کدم ممی ماشینه که پادوشکا دورا کو او به حد ملوی میره برادر. انا نیمی پیشش ریسور داره. این نیمی پیشش ریسوره. اینجا دیور هستن نیسته یوبشیم. نیمی پیش همی تیگه چوی ما ریسوره قفاش پادوشکا. خب برادر جون خداوند همتان گابون باشد حق ما دوگو باشین. خیلی لایک ابجق هم که خدمت کو ما کش داریم که انشالله از بوا کی بار بتن ای پای بار میشیم دا بلگیم برادر بود جا بار بگیرم گالاندیا بارم خداوند گابون باشه اون اول دیگه